як занаи тоҷик барои мо занг зад ва аз гум шудани шавҳараш дар мо муроҷиат кард, расмои шавҳараша партофт ва аз мо шумо хоҳиш кард ки барои ёфтани шавҳараш ба ӯ кӯмак расонем. шавҳараш ному фамилияш Душанов Миралӣ, соли таваллудаш 1987, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ будааи. тӯли 2.5 сол мешудае ки дар шаҳрҳои Россия кору фаъолият мекардае. аввал дар Москва будааи, баъдан мепара мерава Казан, дар Казан ҷои кор ваъдаш мекунанд мерава Казан. хоб хулоса аз санаи 21 апрели соли 2024, аниқтараш 3-4 моҳ пеш охирон бор хонааш гап задагай ва аз ҳамин санаи 21 апрел гум шудагай. беному нишон, ягон маълумот ҳам надоранд ки дар ки ҷо қарор дора ва ягон нафарам аз ки ҷо дар ки ҷо қарор доштанаш ба хонаводааш хабар додагӣ нест. нафари дуюм ки акс шадаи ҷа мемонам, Гулов Муқимхон, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Масҷоҳ, ҷамоати деҳоти Обурдон, дуюм участка, деҳаи хулосаи бародармон аз соли 2004 сафар мекунад ба шаҳри Екатеринбург. 2 соли ҳамин ҳамроҳи хонагиҳошон дар алоқа будаа, занг мезадаа, пул мул рӯй мекардаа, вале аз соли 2006 ин ҷониб беному нишон шудагай. гарчанде ба чандин мақомотҳои давлатии Россия муроҷиат карданд, вале ягон нишон аз ӯ пайдо карда натавонистанд ва хонаводааш ба ҳазор умед ба мо муроҷиат карданд ки расм шамонему аз шумо хоҳиш кунем барои ёфтанаш кӯмак расонанд. бародарои азиз, хоҳиш мекунам навора падилица кунен, паҳн кунен, ба тамоми ёру дӯстотон рӯй кунен ва барои ёфтани ҳамин 2 бародар ба мо кӯмак расонен. оли бародаро шояд баъзеётон гӯянд ки барои чи Исмоил дар як видео 2 одама сиёнка кардиса, барое ки ман бародаро дар Тоҷикистон қарор дорам, иҷа мисол вақтам камай, баъд бисёр мавҷи интернетирам систай, ба ҳамин хотир 2-3 нафара як видео карда дар шабакаам гузоштаистам ва аз шумо хоҳиш мекунем бародаро заҳматҳои моро қадр кунен, хоҳиши илтимосҳои хонаводаҳои ҳамин одамои гумшудагиро қадр кунен, ба хотири модарошон, ба хотири ашки чашми оилаҳошону ба хотири ашки чашми падару модаршон бетарафӣ накарда видеоро падилица кунем, ба тамоми ёру дӯстотон равон кунем. алло нигаҳбон.